бунёди давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ташаккули ҷомеаи шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон самараи истиқлоли давлатӣ ва ваҳдати миллӣ, ҳамдигарфаҳмӣ, таҳаммулгароӣ, ягонагии халқ маҳсуб мешавад. Ин дастоварди нодир дар пешрафти ҳаёти сиёсӣ, иқтисодиву иҷтимоӣ ва фарҳангии кишвар нақши бузург гузошта, рӯз то рӯз дар беҳтар гардидани сатҳи рӯзгори сокинон заминаи воқеӣ фароҳам меоварад. истиқлолияти давлатӣ дар таърихи навини давлатдории миллати тоҷик бозёфти арзишмандтарин мебошад, зеро он барои амалӣ гардидани орзуву ормонҳои халқ, ки бо қалби пур аз умед интизори сулҳу оромӣ ва дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ буданд, заминаи воқеӣ гузошт. дар ин даврон пешравиву дастовардҳои миллати тоҷик ба тадриҷ боло рафта, зиндагии шоиста баҳри сокинони мамлакат таъмин карда шуд. боиси ифтихору сарбаландии ҷамъияти беш аз 10 миллион нафараи мардуми Тоҷикистон аст, ки имрӯз беш аз 30 сол мешавад, ки дар як фазои бисёр ҳам озод, дар фазои кишвари соҳиби истиқлоламон умр ба сар мебарем ва бо саъю талош, бо татбиқи сиёсати пайгирона ва бунёдгаронаи пешвои миллатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Тоҷикистон беш аз 2 даҳсолаи ахир бо қадамҳои устувор ба сӯи иқтисоди устувор, иқтисоди қавӣ, саноати кунонӣ бо суръати кишвар пеш меравад. вилояти Хатлон низ дар солҳои соҳибистиқлолии кишвар чун дигар минтақаҳо рушду нумӯ карда, баҳри сокинон шароити хуби кору фаъолият дар ҳама ҷабҳаҳо фароҳам оварда шуд. имрӯзҳо иқдомҳои созандагию бунёдкорӣ дар заминаи таҷлили бошукӯҳи ҷашни истиқлоли давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Бухта рӯи кор омада, дар ин раванд ҳамасола инфраструктури муҳими хоҷагии халқ муҳайё гардонида мешавад. сокинони вилояти Хатлон зери сиёсати оқилонаи пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар корҳои бунёдкориву созандагӣ камари ҳиммат баста, баҳри рушду ободии як гӯшаи диёр ҳиссаи арзанда гузошта истоданд. имрӯз мо аз он бисёр қаноатманд ҳастем, ки дар вилояти Хатлон бубинед чӣ қадар сохтмонҳо шуда истодаанд. танҳо дар доираи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон наздик ба 6500 иншооти гуногун таyin бунёд мегарданд. ҳамзамон дар ин даврон рушди соҳаи саноат имкон дод, ки саноаткунонӣ бо суръати мамлакат, ки ҳадафи чороми миллӣ аст, дар амал татбиқ карда шавад. бо ин мақсад дар вилоят тадбирҳои муҳими соҳавӣ андешида шуда, дар ин росто бо иқдоми соҳибкорони ватандӯсту ободгари ватан сол аз сол шумораи корхонаҳои саноатӣ афзуда, бо ин васила маҳсулоти истеҳсолнамудаи кишоварзону хоҷагидорон дар ҳудуди вилоят коркард мешавад. инчунин молу маҳсулоти коркарду истеҳсолшуда дар баробари таъмини бозори дохилӣ ҳамзамон ба хориҷи кишвар низ содирот карда мешавад. вобаста ба эълон намудани солҳои 2022-2026 мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилояти Хатлон ба нақшагирии 500 адад коргоҳу корхонаҳои саноатӣ бо таъсиси зиёда аз 14 000 ҷойи кориро таҳризӣ намуданд ва ҳамин омил буд, ки ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар 6 моҳи соли ҷорӣ ба 5 миллиарду 18 миллион сомонӣ расонида шуд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 252 миллион сомонӣ зиёд буда ва суръати афзоиш бошад 5.1% таъмин гардид. ва инчунин дар ҷамъбасти 6 моҳи соли ҷорӣ дар вилоят 40 адад коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ бо таъсиси 343 ҷойи корӣ ба истифода дода шуд. воқеан пешрафту муваффақиятҳо дар самтҳои мухталифи ҷомеа маҳз аз баракати сулҳу субот ва истиқлолияти комили кишвар буда, дар як муддати кӯтоҳи таърихӣ ноил гаштан ба натиҷаҳои баланди иқтисодиву иҷтимоӣ ва ҳамчун як давлати ташаббускор эътироф гардидан дар арсаи байналмилалӣ боиси ифтихори ҳар як тоҷику тоҷикистонист.